ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. хар хона бисёртар боша бо навз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. насиб тақдирмона мебинем, боша мегирем, набоша коми буд оши ҷонаш шава. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. хар хона бисёртар боша бо навз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. насиб тақдирмона мебинем, боша мегирем, набоша коми буд оши ҷонаш шава. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бозии
калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. насиб тақдирмона мебинем. боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. насиб тақдирмона мебинем. боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардаистем, барои хона кор кардаистем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардаистем, барои хона кор кардаистем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад насамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад насамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина охир. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина охир. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе монем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе монем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷош ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. экрани шумо 10 билет гирифтен, 1